салому алейкум мухлисони ММА. соли 2025 барои варзишгарони тоҷик дар яке аз легаҳои пурқуввати ҷаҳон UFC соли ниҳоят гарм ва пур аз ҳаяҷон буд. имрӯз мо натиҷаҳои солонаи варзишгарони тоҷикро дар лигаи UFC ҷамъбаст мекунем. ки соли 2025ро бо ғалабаҳои дурахшон ҷамъбаст кард ва ки ба душвориҳо рӯбарӯ шуд. то охири видео бо мо бошед. муҳаммад наимов имсол фаъолтарин ҷанговари тоҷик дар UFC ба шумор мерафт. ӯ се маротиба вориди октагон шуд. бар Кан Офли ва Богданград пирӯз шуда, аммо дар набарди охир аз Майрон Сантос мағлуб гашт. муҳаммад бо фишори доимӣ ва зарбаҳои пуриқтидори худ фарқ мекард. натиҷаи 2-1 дар як сол нишондоди хуб аст, вале барои боло рафтан дар рейтинг ба ӯ лозим аст ки тактикаи ҷангиро такмил диҳад. мо ба ӯ унвони ҷанговари фаъолро додем, чун барои қабули рақобатҳои пай дар пай ва натарсидан аз ягон рақиб ин намунаи ибрат буд. Нурулло Алиев аввалин варзишгари тоҷик аст ки ба UFC шартнома баст. имсол беҳтарин натиҷаро миёни ҳамватанони мо нишон дод. моҳи январ Нурулло бо ҷо соле ки вориди октагон шуда, бо қарори якдилонаи доварун ғалаба кард ва моҳи ноябр бошад, ӯ Шемрокро мағлуб намуда рекорди худро ба 11-0 расонид. гӯштини сатҳи баланд ва фишори доимӣ Нурулло нишон дод ки дар вазни сабук яке аз хатарноктарин ҷанговарон аст. бо нишондоди 2-0 дар ин сол Нурулло мавқеи худро барои ворид шудан ба топ 15 дивизион устувор кард ва умедворем ки дар соли 2026 ӯ ба ин топ ворид мешавад. ба Нурулло мо унвони пешравии солро додем ва ин ҳам бошад барои нигоҳ доштани рекорди бешикасти ӯст. муин ғафуров соли 2025ро ҳамчун ҷанговари соҳибтаҷриба паси сар кард. ғалабаи муҳими ӯ дар ин сол бар ситораи ҷопонӣ Риня Накамура буд. муин бо истифода аз таҷрибаи худ тавонист сурати рақибро суст кунад ва холҳои лозимаро ба даст оварда даст боло шавад. ин ғалаба барои муин роҳро ба сӯи рақобатҳои калонтар кушод. ба муин мо унвони маҳорати техникӣ ва таҷрибаро додем, чун муин тавонист рақиби ҷавон ва пурқувватро бо таҷриба ва техникаи хуби ҷангӣ шикаст диҳад. барои Лоиқ Раҷабов соли 2025 соли ниҳоят вазнин буд. ӯ бо сабаби ҷароҳатҳои пай дар пай ба октагон баромадан натавонист. ин маҷбурӣ ва ҷароҳатҳо боиси он гаштанд ки дар охири соли 2025 UFC шартномаро бо ӯ қатъ кунад. натиҷаҳои ноустувор аз ҷангҳои қаблӣ ва ҳолати ҷисмонии ӯ баъди ҷароҳатҳо роҳбарияти ташкилотро ба ин тасмим овард. Лоиқ бо сари баланд ва пас аз набардҳои хотирмон бо UFC хайр хуш кард. ба ӯ бошад мо унвони мероси варзиширо додем. ба андешаи шумо кадоме аз ин ҷанговарон дар соли 2026 имкони роҳ ёфтан бо камарбанди UFC-ро доранд? ташаккур барои таваҷҷӯҳатон. ба канали мо обуна шавед ва мо бо шумо дар ҳамин ҷо хайр хуш мекунем. хайр азизон. Так, приехала сегодня ко мне долгожданная мною модель в двух цветах. Сделаем распаковку. Это наша новинка. Здесь комбинация двух вариантов материала. Замша в верхней части и в более уязвимых местах у нас идет натуральная кожа Сиама. Дополнительно модель притонирована и подошва у нас полностью в круг прошита. Высокая, очень хорошая зимняя подошва. Идеальный вариант для тех, кто не любит возиться со шнурками.